با روی بلند چرا شد چون شد باز достони хусраву ширин анқариб 10 аср адабиёти тоҷикро ғанӣ сохта бо вуҷуди сипарӣ шудани асрҳо мазмун ва муҳтавои худро гум накарда балки таваҷҷӯҳи рӯзафзунро касб намудааст. бори дуввум аст ки саҳнаи театри давлатии академияи опера ва балети ба номи Садриддин Айнӣ имкони ба саҳна гузоштани намоишномаи мазкурро фароҳам сохт. аҳли ҳунари театри мазкур бо ҳунарнамоии ҳирфаии худ ин навбат кормандони кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва зерсохторҳои онро пазироӣ намуданд. саҳна ба мо як чизеро омӯзонд ва як чизеро ба мо нишон дод ки чизе ки дар зиндагӣ рух медиҳад ва онро рӯи саҳна оварданд. мувофиқи намоишномаи хусраву ширин низомии ганҷавӣ 6500 байти достони мазкурро дар муддати 3 сол ба итмом расонда дар таълифи он аз ҳодисаҳои воқеӣ истифода кардааст. достони мазкур аввалин офаридаи романтикии низомии ганҷавӣ буда дар таълифи он шоир худро аз муаллифи аслӣ намедонад, зеро қиссаи мазкур дар шоҳномаи Абулқосим Фирдавсӣ низ қайд шудааст. ширӯя яке аз фарзанди Хусрав, яъне аз модар маҳрум монда, ҳангоми дар сафаре ки падар ба сафар ба дигар кишвар меравад, ба Ширин ошиқ мешавад. дар ин Ширӯям ҳангоми падар дар он ҷо, Ширӯям дар 9 солагӣ ба Ширин ошиқ мешавад. хулоса чанд солаҳо 9-10 солаҳо мегузарад. дар давоми дар синни 18 солагӣ Ширӯя рӯзе дучор мешавад бар хона ки масалан тӯи Хусрав ва Ширин рафта истодааст. зимни намоишнома бештар ишқи самимии Хусрав ба Ширин таҷассум гардид. коргардон бо ҷалби ҳунармандони касбӣ ва маҳорати волои ба саҳнагузорӣ, махсусан порчавӣ, ба таври фоҷиавӣ ба анҷом расидани намоишномаро тавонистанд ки қалби тамошобинро тасхир созанд. дар ҷавоб аз ҷониби аҳли толор бо гулу гулдастаҳо қадршиносӣ гардиданд.